درود دوستان. 30 январ тақрибан ҳафтаи дигар баъд як ҳафта рӯзи шанбе дар лигаи IBA Pro духтараки тоҷик Мижгона Самадова бар зидди духтари рус Дарья Абрамова мусобиқа хоҳад кард бар бокси профессионалии ҳирфаӣ ва дар он ҷо навистагие ки Мижгона Самадова ин про дебют якум бора баромад мекунад. фикр мекунам ин хато аст, чунки соли гузашта дар Туркия дар ҳамин лига Мижгона Самадова як духтараки эрониро шикаст дода буд ва ин дуюм бораш мешавад ва Дарья Абрамова бошад якум бор аст про дебют, вале таҷрибаи бокси аматориш, бокси любительскиш хеле буланд. Дарья Абрамова 8 карата қаҳрамони Русия аст, қаҳрамони Европа аст ва қаҳрамони ҷаҳон дар байни сарбозон аст. Хеле таҷрибаи хуб дорад, вале инҷо бо як плюс аз Мижгона Самадова ки Мижгона Самадова 27 сола ҳаст ва Дарья Абрамова аз Русия бошад 35 сола. Инам хеле чӣ ҳаст ки духтари тоҷик ҷавонтар аст ва энержияш зиёдтар аст. Мебинем чунки духтари рус таҷрибаи хуб дорад. Мижгона Самадова бошад қаҳрамони Азия шудагӣ аст ба фикрам ва пеш кикбоксингам машқ мекард. Дӯстон, фикратонро нависед ва дуо кунед дар комментариҳо ки Мижгона Самадова рӯзи 30 дастболо шавад бар зидди Дарья Абрамова ва мо умедворем ки ӯ дуюм мусобиқаи худашро дар лигаи профессионалии бокс дастболо мешавад ва мардуми тоҷикро хушҳол мекунад. Дӯстон, фикратонро дар комментҳо нависед ки дастболо мешавад ва рӯзи 30 январро интизор бошед. Ҳафтаи дигар рӯзи шанбе умедворем ки ман 100% тарафдори Мижгона Самадова ҳастам ва умедворам ки ӯ дастболо мешавад. дӯстон, дар канали Мушти Тоҷикӣ обуна шавед. Худо ёру ёваратон буд.